है सलाम ए मुल्क बख्ती है अमा खश रोज आज़ाद है अमा ज़ीबा व आबाद है. Аловдин Абдуллоев ҳунармандест ки барояш кадом нақше набошад, хоҳ нақши марказӣ ё персонаж ҳамаҷониба омода мешавад. ҳаёти қаҳрамонашро меомӯзад, назари дигаронро ба инобат мегирад, аз мушоҳида кор мегирад. Аз ин рӯ андешаи мунаққидони театру синамо ва бинанда дар бораи маҳорати бозигарии Аловдин Абдуллоев ва бинанда як аст. Ӯро ҳамчун ҳунарманди навҷӯю навовар, хушзавқ ва бо лутфи латифи хоса ном мебаранд. маҳорати Аловдинро ман шахсан ва аҳли оилаам ҳамаашон ҳурмат мекунанд, дӯст медоранд ва бо як эҳсосоти баланд тамошои ӯ мекунанд ва ҳар як барномаи ӯ ҷиҳати тарбиявие дорад ки имрӯз ҷавонони моро умуман шаҳрвандонро ба роҳи дуруст ҳидоят карданро мефаҳмонад. Аловдин бисёрам кор мекунад. Ин шӯхӣ нест ки як одам дар нақши 4-5 нафар бозӣ кардан, образи ӯ одамро ёфтан, локин маҳорати баланди Аловдин ҳамин хел ҳаст ки бисёра ҳам чолокии вай, доногии вай, ҷаҳонбинияш, саводнокияш ба ин чизҳо роҳи ӯро мекушояд. ҳанӯз аз овони таҳсил дар дабистон бо иштироки фаъолаш дар маҳфилу саҳнаҳои ҳунарӣ аз худ чун як эҷодкори ояндадор дарак дода буд. Ин буд ки аз ғунчаҳои санъат то ба мақоми беҳтарин ҳунарманди сол расид. тӯли беш аз 30 соли фаъолияташ дар ҷодаи театру синамо бо садҳо образ пешорӯи тамошогари худ ҳозир мешуд ва ҳамеша ба тасхири қалби ӯ комёб мегардид. гоҳе дар нақши бобоҷон аз намоишномаи бои золим ва кали зиракии Пиримқулсаторӣ ҷилва медоду, гоҳе дар намоишномаи Хоҷа Насриддин аз як тангаи тиллоии ато ҳамдам мешуд. Аловдин Абдуллоев ҳамчунин муаллифи филмҳои мустанади пажӯҳишии Ҷугӣ, Ошиқ Мусаввар, устои созҳои мусиқӣ буда, феҳристи филмҳои ҳунарие ки Аловдин дар он нақшҳои хотирмон бозидааст чандон кӯтоҳ нест. Кофист ки аз филмҳои Қиёми рӯзи Носир Саидов, Падари маҳтобии Бахтиёр Худойназаров ном барем. ба ҷузи ин дар якчанд силсила филми телевизионӣ нақшофарида овозаш дар дубляжи филмҳои маъруфи Ман бо духтаре вохӯрдам, Ҷаноби Бин ба хислату рафтори қаҳрамонон бисёр созгору мувофиқ омадааст. қаблан пеш аз кор кардани филм, чун нақшаҳои филмсозӣ аст, онҳо интихоби ҳунармандонро мекунанд ва манам дар он интихоби ҳунармандон аксбардорӣ карданд моро, яъне ба қавли мардум кастинг. мо рафтем дар он ҷо иштирок карда будем, худи дар киностудияи Тоҷикфилм ба амал омад. Наворгирияш дар шаҳри Қайроқум ва вилояти Суғд, яъне шаҳри худ ҷанатрофи он филмбардорӣ мешуд дар саҳнаҳо ва ман чун хабар доштам, гуфтам шояд тамин аст, шояд нагузаштем аз ин филм. Аммо баъд аз чанде ба ман занг задан ки шумо ба як нақше интихоб шудаиду ва худи Бахтиёр Худойназаров масалан шуморо таздиқ кардааст дар нақши Абу Пирумов, ҳавонавард, яъне ки дар он бо ҳамроҳ як аз ҳунармандони Русия Николай Фоменко ҷо шумо ва якум ҳавонавард асту, ман дуюм. Аловдин дар воқеъ устои кори худ аст ва инро борҳо бо иҷрои образҳои нотакрору ёдмонаш собит намудааст. Аз айёми кӯдакӣ дар қатори дигар жанрҳо Аловдин масакаро дӯст медошт ва ба он пайравӣ мекард. Ин буд ки майлу рағбат дар айёми донишҷӯӣ низ бештар шуд, зеро муаллимонаш мегуфтанд ки маҳз дар масака, дар комедия ҳунарманд худро мекушояд ва паҳлӯи эҷодии ӯро нишон медиҳад. Аловдин Абдуллоев воқеан ҳам бо камолоти нақшофарӣ аз камбуду ноқисиҳо дар муносибати якдигари одамон, ҳавобаландию тамбалию бемасъулиятӣ баъзе аз афродро бо лутфи нозуки худ ба муҳокимаи бинанда маъзур медорад. Аз ин рӯ Аловдин Абдуллоев ба ханда ба дарди мардум шифо мебахшад. Хандаи ӯ аз беғамӣ нест, дар зарофату шӯхиҳои ӯ дард ниҳон аст. Ҳамин аст асолати ҳунарманд, ӯ ҳунармандест асил. ҳаҷу медонед, яке аз гуфторҳои хеле хуб аст дар байни мо мардум, ҳамон он миллате ки масалан ба камбудиҳои хеш مثلا بعضی وقت با از نقطه نظری حاجو خنده ظرافت نگاه میکنند اون ملت بزرگی است و ما ملت تاجیک اصلا زنده دلیم، اصلا حج دوست داریم، شوخ طبیعت هستیم و چون که شما مثلا خبردار هستید امروز ها مثلا مردم دوستداری بسیار صحنه‌های حجوی هم هستند
و ما کارمندان تئاتر که گاه با این ژانر بسیار مشکل دست میزنیم با ژانر حج کوشش میکنیم که صحنه‌های خوب انتخاب کنیم. аловдин абдуллоев дар соҳаи фарҳанг ва мунаққидони театр, парвози андешаву афкору хаёл, мушоҳидакорӣ, тобишҳои гуногуни тақлидкорӣ, имкониятҳои фарохи нутқу овоз, ҳаракатҳои шӯхӣ, узувҳои тан, дарки амиқи ҳолату ҳодисаҳои саҳнавӣ, муносибати озоду самимӣ бо шариксаҳнаҳо, эҳсос кардану гӯш кардани Аловдинро дар саҳна марбути истеъдоди табиии ӯ медонанд. аз ин ҷост ки соли 2013 унвони баландтарини ҳунарпешаи халқии Тоҷикистонро сазовор гардид. ҳангомаи давлат, Акбар Азимов, махсус барои барномаи Тило.